салому алайкум бародаро ва хоҳарони азиз, ҳамакасатон хубен. пеш аз ин видеоро тамошо кардан лайк, подпискаро фаромӯш накунед. бародаро, имрӯза видеомон боз дар бораи ҳамин сайти беҳтарине ки мо зикр карда истодаем, Money Birds видео карда истем. бародаро, ссилка дар таи комментария, дар таи описания видео мемонам. Бидурен регистрация кунед, пополнит кунед, на биржаи Money Birds оид кунед, сума кор кунед. бародаро, ин сайти беҳтаринае. Ира намедонам чанд бор дига бугум. Проект прошел 2940 рӯзай кор карда, почти 9 сол 10 сол мешава. чикор мекунем бародаро? Одамое ки конкретна сум кор карданем бародаро, ма дар таи чӣ мемонам, телеграмма бидуроин телеграм дар нависем бародаро, конкретни А1 то 100 то А0 ҳамаша мефаҳмонам бародаро. чӣ хел регистрация мекунӣ, чӣ хел пул кор мекунӣ, чӣ хел пул сум мепартоӣ, чӣ хел сум снимат мекунӣ, ҳамаша мефаҳмонам. ягон ҷои қине надора бародаро. ссилкара дар таи чӣ мемонам бародаро? дар таи комментария ссилка барои регистрация, барои чӣ? барои телеграма мемонам бародаро. бидуроин телеграм дар нависем, конкретния составчаи чотки мешавем, группа мекушоем, ҳамакаса командаи соз мешавем, кор мекунем. ина бародаро, снимат кардан хуина як рӯза форатон чанд бори форатон снимат мекунед. мақсад зависид ай ҳамо читон лимити биржамои понистон. ина бародаро, 260 рубл, 268, 100, 300, 400, 500 ҳеч чӣ неста бародаро. вақте дуромаден регистрация карден, пополнит мекунен. ҳа дига иёра дига видеоам да фаҳмондагиём ҳам гуфтаниём ки бародаро, касоне ки конкретна сум кор карданиянд, баъда нависен телеграмда ҳамаша ята мефаҳмонам бародаро. А0 то 100 то ҳамун сум кор кардан спокойно бародаро. одамо рӯзашта то 5-10 ҳазора кор карда истанд. ин сайти гумнамиштагие бародаро. хитон фикр кунед ки як сол дамиқаи сум кор кунед, уже чанд қа кор мекунед. дар паноҳи Аллоҳ бошед. худо нигаҳбон.